ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Савдо ТВ. Ирӯз 27 июни соли 2024 1000 рубли 124 сомон дар бонки Эсхата. Ба канали мо Савдо ТВ хушомадем бачаҳои азиз. имрӯза видеонавор хонаҳо қабул кардем, заминҳо, квартираҳои арзон баҳри шумо. аз ҷумла аз шаҳри Душанбе хона дорем, аз ноҳияи Фархор хона ҳастай, ноҳияи Данғара ҳастай, шаҳри Ҳисор ҳастай, аз вилояти Суғ дорем, аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. хулас навори зур бениҳоят хонаҳои арзон қабул кардем. фақат тамошо кунед, дам бигирем бачаҳои азиз. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар WhatsApp имо рӯй кунед. рекламаш мегӯем, фурӯшта мегзорем. ба хотири пешрафти канали Савдо ТВ ҳамин навори мада лайкотонро бизанем бачаҳо, дар канал подписатсия кунед, эълон асар мекунем. дӯстон, мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархор, деҳаи Галшанда қарор дорад. бо нархи 95 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо дар ноҳияи Фархор, омада бинен. масоҳат 7 сотих замин, дукомната. ремонти хонаҳоро дидесен кадом ҳолатда қарор дорад. просто срочно акада сум дар кор, 95 000 сомонӣ. ҳаққи ҳамсоя ҳама зиндагӣ дорад. об свет камбуд надора бачаҳо. WhatsApp шона занг занед. хонаи фурӯшӣ духона, калидор, баня дар даруни хона. 7 сотих масоҳат, аловхона, анҷомхона. ҳамаш хулас ҳастай, камбуд нест. касе ки мегира просто зури бадай бачаҳо, муомила куненда фақат. аз номи канали ютуби Савдо ТВ номер 1 занг занед. бо худохоҳ ягон сум скидкатон мекунад. ина анҷомхона, ошхона. хуласи гап дӯстон, маълумоти пурраша бо рақамҳои WhatsApp-шон 914 метавонед муроҷиат кунед. ҳамин хонара срочно мефурӯшад дӯстон. дӯстон, мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара. ин хонара бебача, ин хонара тамошо кунем, просто шумо кайф кунед. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф 1. ҳамин телефон камтар часпида вақти дар вақти навор кардан хеле вазмин мақсад навор шагай. хулас бо диққат тамошо кунед. кулли маълумотҳои ҳамин хонара мерасонам дӯстон. мақсад маъқул мешавад иншоаллоҳ. гирди хона маҳкам якум. дуюм, об дар пушти хона ҳастай. сеюм, 210 та мурғ, чӯҷа мурғ ҳундук аралаша бачаҳо. иш падарка. бо диққат гӯш кунед. 210 та парранда падарка касе ки мехара. хоб хона дорои 3 хона, масоҳат 8 сутих. ремонтҳои хонара ҳозир рафтесем навор мекунем, тамошо кунем бачаҳо. барои муроҷиат кардан дар WhatsApp-и асосӣ рақамҳои 880 ина мехона. WhatsApp-и дуюм 00433 ёки дасти прямои 907 54 занг мезанед. мактаб 60 метр, масҷид 120 метр раҳ разница дорад. хоб лави раи поездай, аммо ноҳияи Данғара, бульёни поён. хоб деҳаи Ҷарбуллоқда қарор дорад. касоне ки ҳами пости Олмитой агар бидона, ана ҳамон ҷай дӯстони азиз. ҳамҷа қарор дорад. 2 оғил дорад. алиши ба мошинам мешавад, маслиҳатам мекунем. масъалаи документош то учётчики ҳами света документ дорад дӯстон. хоб обши хонаҳо 9 тай. иҷа 3 хона, баъд далши бо хонаҳои дигар 9 хонаи га ҳастай ва калидор, аловхона, кухни, 2 оғил. маълумоти пурраша бачаҳо занг мезанед худотон бо рақамҳои WhatsApp шонда. ира касе ки мегира фикр мекунам бо бурд мекунам. агар аз номи канали Савдо ТВ занг бизанен, бо скидкатон мекунам. бо зирашта 210 та мега бо савдо дорад. хай бо маълумоти пурраша метавонед занг бизанед. лайкотонро ҳатман бизанед. дар таги комментария касоне ки мара мешнава тамошо кесай, ҳами ба ҳамин нарх арзанда ҳастай нестай, ҳатман ва ҳатман дар комментария
фикротона гузорем бачаҳои азиз. хоҳишаи ҳаматон мехоҳем ки фаҳмем. ана ин мурғоро нигоҳ кунед, чуҷура ҳаста, бу мурғои калон, хурӯзо ҳастанд. хулас гап ино ҳамашон касе ки мегира ами хеле падарка аз номи ами ака, ами соҳиби ами хона хулас падарка мешавад. мақсад дигар бачаҳо нависен дар аму комментария ки ҳами арзандаи нарх ҳаст нест. ҷиддат мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. навора бо диққат тамошо кунем бачаҳо, пропуска накунед хоҳишаи ҳаматон. мардуми сарбаланди восе ҳамшаҳриё тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ ноҳияи восе, кӯчаи мирали маҳмадалӣ, деҳаи шӯрак дар қарор дорад. масоат 6 сотих, 3 дар хона кардагӣ, 75000 сомонӣ. ин хел нархҳоро фақат дар канали Сауду ТВ бе таъриф бачаҳо, фақат дар канали мо метавонед тамошо кунед. ҳаррӯза навор дорем, хона мошин, хулас тамошо кунед. 75000 сом мактаб, магазин, масҷид, балниса ҳастай меган наздики ҳамин хона да савдо мешава. обу свет 24 соат, мактаб, масҷид дигар ҳастай, балниса ҳастай. ватсапшон дасти занг зан масъалат кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. анаи хонаram бо диққат дӯстон тамошо кунед. бо диққат маълумотоша мерасонамтона. хонаам хонаи зур, просто зур ғалтидагиай, акадам сум дар корай. мақсади гап чия дӯстон? агар шумо хона, замин, мошин, квартира чизе дошта бошен, ҳамихел навор кунен. и ака телефона просто баракӣ нагирифтай, шумо телефонтона баракӣ гиренда ҳамин якини минут навор кунен, фасон карда рӯӣ кунен, шуби ҳамин тамошобино кайф кунада тамошо кардам. нашоти хона. хонаи фурӯшӣ ноҳияи восе, деҳаи Файзобод, гирдванаи Қурбоншаҳӣ дӯстон, ҳамин тарафо. хоб масоат 8 сотих, ду хона. хай дидесен кадом састаянида қарор дорад. шикатур кардагӣ, патишпакиловка 140000 мега бо савдои гизала мешавад. ду дар хона бо коридор, кухни дора. бо битони як хонаи дигар рехтагӣ тайёр ҳастай. наира разведка меган, чӣ меган ҷои амвой. хоб ин ҳамин хона бачаҳо, шпаклёвка мақсад мекунен далши дарорша чандташ бо часпондагӣ бидастай. хона бо худаш сешка кардагӣ. ина ҳавли ҳамин хона, инаи тараф гирдаш маҳкам. просто дӯстони азиз, шумо ку медонед чи ҳами участкаро ҳози дани мамин ҳами 70, 80, 90 ҳазор да мегирен. қиматай гарени қиматай ҳама чи неки хонай бо гирдаш маҳкам. об свет дора, ҳаққи ҳамсоя мардум ҳама зиндаги сай. хулас муомила кунен дӯстон, чахчах кунен, маъқул боша бигирен. лайкҳоро ҳатман бизанен, по-братски поддержка кунен, поделиться кунен, рӯӣ кунен нафарои ки мақсад хонахар ҳастанд, квартирахар ҳастанд. ҳамин канали Сауду ТВ аслан дӯстон барои шумо шудагай. иншоалло фақат то вақте ки дар ютуб ҳастем, дар хизмати шумо ҳастем иншоалло. ин ҳамин хона хулас дӯстон азиз, ҳавлиш ҳамин қадар масоат 8 сотих, ду хона бо далши иҷада. ина сангош овардагӣ, рехтагӣ, қум овардагиай. ина об свет мақсад ҳастай. мардум ки зиндагӣ мекунад ҳамаш тайёрай дӯстон. муомила кунен, занг бизанен, чахчах кунен, бигирен. навори баъдинаи Сауду ТВ худо хоҳад воиди мошино мешавад. касоне ки мошинхар ҳастанд метавонанд далши наворро тамошо кунанд. чизе боша, хонаи, заминаи, квартира, техника, аппарат чизе боша, агар хулас рақамон дар аввал ё дар охири ами навор мондагиай, ватсап имо чизе боша хулас рӯӣ кунен, качеспени сурат партоен. видеои тоза кунен ранги амака рӯӣ кунен, рекламаш мекунем иншоалло. мардум да пешниҳод мекунем, савдо карда ҳаракат мекунем. битем дӯстон азиз. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае ки 4 комната, масоат бошад 3 сотих. ҳамон нафарое ки мегӯянд ки аз душанбе хонаҳои мақсад гизала, люкс, ремонтҳои фасон монен, ак нархаму разница надорад. мақсад мо фикри шуморо дар назар мегирем. ноҳияи сино, шаҳри душанбе, 1000 сомга 700,000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ ва алиши ба сексиям алиш мешидай. тарафҳои дӯстӣ боша мега
пеши вайни часп боша. Хулас алиша мекунем. Хел па нарх 1000 сум кам 700,000 сомонӣ. муомила дорад. Ина хона, ина краска, ина ҳавлӣ, калон, фасон, дарвоза задагӣ. ремонтои хона бад нест. фикр мекунем ки арзандаи нархш ҳастай. касоне ки мехара рақамои 950 метавонед занг бизанед дӯстон, маслиҳат карда бигирем. ремонтошон бад нестай. 1000 сум кам 700,000 сомонӣ муомилаи хуб хулас мекунанд. ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, нонпасхона, кухни, бания ҳамаш хулас ҳастай. савдои хубу дорад. мегзарем ба шашм квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки яккомната квартира якум этажда масоат 30 метри квадратӣ. 30 метри квадратӣ. ноҳияи рӯдакӣ. маълумотоша бодиққат гӯш кунед. 240,000 сомон нархш. як хонага, якум ошёна бо ремонти нав дар повороти фабрика назди коллеҷи тиббӣ. квартира дорои кухне, гарнитур, термикс, кондитсионер, барои зиндагӣ кардан тапа тайёр. хоб нашод транспорт, яъне ки мошино ҳам камбуд надорад. лабои ҷо аямҷа мерава мия мега. хоб фавран фурӯхта мешавад бо нархи 240,000 сомонӣ бо муомилаи хуб мекунем меган. ноҳияи рӯдакӣ. хоб повороти фабрика назди коллеҷи тиббӣ. касоне ки медонанд ана ҳамун тарафода хулас қарор доштааст. 240 бо савдои хубам мекунанд шад. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки яккомната квартира 3 этаж 34 метри квадратӣ. хоб вилояти Суғд, Бустон, Чкаловск, улица Победа. инами маълумот дӯстон, ҳамиқа адрес. фурӯхта мешавад. яккомнатни квартира 3 этажа қарор дорад. ҷои зурай мега. дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ремонтои хона бад нестай. инами ҳолат, инами састаяни хулас савдо мешавад. хоб яккомнатай метавонед дукомнаташ кунед. 34 метри квадратӣ. муомилаи хуб мешавад дӯстон азиз. савдо кунед. хуласи гап ки фикр мекунем ки арзанда ба нархш ҳастай. масъалаи ҳамун лайкора бачо. ҳамун лайкора фуромӯш накунед. ҳатман бизанед. дастгирӣ пешравӣ аддушӣ шава бо худохоҳад зури банд мешавад иншоалло. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки масоати хона 7 сотиқ дорои 3 комната шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Ганҷрез, Шарорада қарор дорад. хулас ремонти хонам бад нест. инами састаяни гуфтам мардак 180,000 мега бо савдо мешавад. 94 рақамошай занг бизанед. бачо касоне ки хона, замин, мошин чизе дорен, мақсад агар хона боша метавонем рафта хидмо навор кунем. ҳамин данғараи с клуб то данғарара метавонем хидмо равем. аки наздик аст рафта навор кунем хидмон качесвени видео када хулас рекламада гузорем. ав тарафои мақсад камтар дур, ин тарафи Ёвон, Ҳисор, Ваҳдат, Норак метавонед мақсад видео навор кунед, хитон рӯӣ кунед. худо хоҳад рекламаи гизалаш карда фурӯшта мегзорем. фақат ба видео навор бачаҳо иншоалло савдо бо хубтар мешавад. чем сурат видео хубай. ҳамин тамошобинам бо диққат тамошо мекунад, мебина маъқули дилшид зангат мезана ширинар. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки 5 комната 9 сотиқ масоат 480,000 сомонӣ. ҳамин қассум дошта бошӣ. далши навора тамошо кун. набоша агар видеора бикаш хушомади шеринад навор тамом мешавад. 5 комната 9 сотиқ шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Кировта қарор дорад. рақамаи 4-5 занг мезани ватсап дорад. хона бо ҳама чизо фурӯхта мешавад. ремонти дараҷаи олӣ. меҳмонхона дорад. 8x4 ва хоб 8x4 ва 4 хонaiga
5 ба 4 кухни, алӯхона, анҷумхона, 3 адад баня дорад. 2 та дар хона, 1 та дар берун. Мақсад оғили 13 метра дора. мурғхона барои 300 мурғам кардагианша. ҷои заргӯш барои 30 дона. чойлоби ангури 20 метра. хоб хубиша бинед, дар даруни хона бачаҳо канали об рафтистай. просто хонатон хеле каси мехара, дам мегира, лабои время салқина кайда. хоб гафа бисёр намекунам бачаҳо. навор тамом шид. хуш омаден ҳама каса. барои реклама муроҷиат кунед. замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. рекламаи гарениш мекунем. иншоалло савдо карда метавонем. лайкотона бизанед. дар комментария нависен ки ҳамин хонаҳо маъқул шид ё не. баъдан рақами 5 бизанен ва баъдан нависен ки Савдо ТВ ба пеш. то охира тамошо карда бошӣ. агар бинависӣ ман то охира тамошо кардам. Хай ширинар зинда бошӣ.